паҳлавони саршиноси кишвар яке аз серҷоизатарин ҷудокори мамлакат Комроншоҳи Устопирён рӯи гилем меояд. бо намояндаи Чехия Давид Кламерт ва мебинем ки паҳлавони муваффақи мо Комроншоҳи Устопирён чӣ гуна нерӯсанҷиро нишон медиҳад. шидо ба ҳарду паҳлавон дода шуд. инҷо Комроншоҳ дар даври аввал намояндаи Озарбойҷонро шикаст дод. Руфат Исмаилов ва ба ин марҳила омад. ҳарчанд дар даври дуюм, дар даври аввал озод буд. хуб, албатта мо аз набарду майдондорӣ ё ҳамон маҳорати хуби Комроншоҳи Устопирён хеле огаҳ ҳастем. ин паҳлавони номошнои кишвар қаҳрамони Осиё, ду маротиба иштирокчии бозиҳои олимпӣ аст, ду маротиба ва аз ҳамин фасли гранд-сламҳо ҳам хеле муваффақ аст ва медали нуқраи гранд-сламҳоро низ дорад. ва дар гранд-сламҳо албатта инҷо Комроншоҳ чун гуфтем мавқеи аввалро хеле зиёд ишғол карда буд. хуб, паҳлавони Чехия низ инҷо аз худ фаъолӣ нишон дода истодааст. ва кӯшиш мекунад ки аз паҳлавони мо имтиёз ба даст биёрад. вале инҷо таҷрибаи доштаи Комроншоҳи Устопирён бояд нагузорад ки ин ҳарифаш аз ӯ пеш гузарад. охирин натиҷае ки Комроншоҳ ба даст овард, ин севумин мусобиқаи байналмилалӣ барои дарёфти ҷоми пойтахт дар душанбе буд. оид ба куштингирӣ ки шоҳҷоизаро ба даст овард, мақоми аввалро ишғол кард ва ҳамакунун шояд баъди ҳамон пирӯзӣ бо як нерӯи қавиву як ҷасоратӣ ва як малакаи хеле хуб ба ин мусобиқаи бонуфуз роҳ ёфтааст ва метавонад ки як натиҷаи арзандаи дигарро дар феҳристи дастовардҳояш шомил кунад. ба хотири нодуруст доштан аз остини рақиб шидои дуюм ба паҳлавони Чехия дода мешавад. Кламерт Дэвид. хуб, ҳамакунун ду шидо дорад ин паҳлавони Чехия. дар гран-при Португалия ки 28 январ соли 2022 баргузор шуд, Комроншоҳ тавонист мақоми сеюмро ишғол кунад ва ин партофт аз ҷониби довари рӯи гилем вазаре баҳогузорӣ мешавад. ва ҳамакунун Комроншоҳ бо як вазари пешсаф аст. сонияҳои хеле ба шумор мондаанд. бояд ҳамин пешсафии худро то ба охир нигоҳ бидорад ва нагузорад ки ҳариф ин вазари аз даст додаро ҷуброн кунад. хуб, инҷо пои Комроншоҳ як каме лад бардошт ва умедворем ки ин чандон ҷиддӣ нест ва метавонад ки рақобатро идома диҳад.
خب هرچی اگر همین گونه فعالتر خود را نشان دهد و هرچی خوبتر حرکت کند کامرانشاه البته وقت بر سود او خواهد بود، زیرا خیلی ثانیه های با شمار ماندند و میتواند که فریب نخورد و ضد حمله قرار نگیرد. ولی انا همین گونه حالت ها برای کامرانشاه لازم است. 4 ثانیه دیگر در اختیار دارند هر دو این پهلوان تا تقدیر این رقابت حل شود و امیدواریم که بر سود کامرانشاه با همان یک وزر داشته‌اش حل خواهد شد. خوب، وقت به انجام رسید دوستان عزیز. کامرانشاه توانست در مرحله سوم هم در دور سوم هم پیروزی به دست بیارد و راه خود را به دورهای دیگر ببرد. انا همین گونه دست بالا می شود کامرانشاه اوستاپیریان. Juscelino Nascimento, representing Cuba.